якум дуюм сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ яъне се хонагаи фурӯшӣ дар 33-юм микрорайон бо техпаспорт. тирезаҳои хона тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад бо таъмир ва бо ҳамаи чизу чорааш. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суроға. хона чӣ хеле гуфтем дар тарафи 33-юм микрорайон ҷойгир аст. аз ин тараф чорраҳаи ҷалҷам, аз ин тараф худи 33-юм микрорайон, қати 32-юм микрорайон. хонаи фурӯшимон дар маъни ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад. марҳамат, худи маҷмӯа ва маъни ҳамин подъезд. дар бино ду талифт аст, ҳардуяш кор мекунад ва бинед чӣ қадар подъезди бино зебо, замонавӣ. ва марҳамат, худи хонаи фурӯшӣ. планировкаи хона мефаҳмонем. ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона, якум, дуюм, сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. се хонага кардагианд бо масоҳати умумии 66,3 метри квадратӣ дар 14-ум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 16 ошёна иборат мебошад. бино техпаспорт дорад. дӯстони азиз, ҳуҷҷатҳои хона 100% қоидавӣ бо барқ, об ва отопление таъмин мебошад. ҳамаш кор мекунад. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурохта мешавад. хона мехаред, медуред, зиндагӣ мекунед. дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. 33-юм микрорайон минтақаи беҳтарин. нархаш бошад 899 000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охираш 8899 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, хотир расон мекунем канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман қуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. Dom TJ, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Dom TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.